Салом алейкум, ҳама каза хубин тенҷин. Кубнайсин да камитай мо да ҷои. Ина нигах я парка ҷои дамгирия Тоҷикистона. Боз ма шумо нишон метавонам. Кас права экскаваторшки мехоҳам, арава номерои телефони ма 8 921 98 07 48. WhatsApp кор мекунад, чӣ хел мебинем ада Тоҷикистону. Ана бинайсин просто права тамом. Бо баъда права гирифтам боз таҷрибка ҷои кора биёрдам метавонам. Пагнали ма дар охири видео мегӯм куҷо даем. Ина нигоҳ кунед, ина хеле ҷои фасон дорам. Пагнали ина нигоҳ ку поён ча корам хе баланди мебурӯ зиёратгоҳай. Ина хе ҷои дамгирӣ. Хе бодо мебурӯ баланд. Ина баланди да ина хеле Худо раҳматиш кунад. ҷоша ҷаннат кунад. Тамошо ку бача. Сандуқи хайрия. Салом алейкум. Мегуфтае ки пошта бадарки гулакора чӣ накунем. Инҷои зиёратгоҳ. Марҳамат. Зиёрат мекунам одамо. ҷои фасон мебинам. Бобои қамбар? Қамбар меган. Қамбар. Бобои қамбар. Ин аз аспонҳо, галабонҳо, човандозаи пираш ҳисоб мешавад. Ако човандози дар ислом дуруст нест, ако моғоловаи одат мондагӣ, худашон чорум халифаи ислом ҳазрати Алия саисаш тарихан ғуломи ҳазрати Али будагӣ. Ин ғуломи ҳазрати Али будагӣ. Шояд ҳамин ҷиҳат ако пири галабонҳо интихобкарӣ бошад. Ин тарафҳо мақсади ҷорӣ кардани динислом, талқини динислом тақрибан 14 аср пеш омада. Ман ин тарафҳо ба захми яра доштам, ҷа бандагӣ кардем мегӯянд. Ин иморот як 21-22 сол сохтаи шумо дарвози қабр ҳозир 8 метр, пеш аз ин иморотро сохтам 24 метр буд дарвозаи қабр. Одам оддӣ одаму қабрам қил кардагиян ки мақсад даври пеш ако қабра канда нагиранд наёбам гуфта мана хеле ҳило мекардам. барои ин ки яхел хамуқабилаи маҷбурӣ мисол эй бача о бача попушта бадарка ка попушта бадарка яхел хамуқабилаи маҷбурӣ мусулмоне ки барои мусулмон карданашон худи арабистон ҳам бодиянишин гуфтаги ҳам шаҳр бурмештаги одамоя барои мусулмон карданашон як каси гӯшам хамуқабила қатл мекардан дигаро аз тарси марга имон меовардан. баъдам қатлшудагӣ одамои хешра барошон маҷбури мусулмон шудагӣ ё забони имон меовардану ба ҳар ҳол қасд мекардам ма мусулмонон зорашон намерасидан ва қасдошон амаитои мусулмонон мегирифтанд. мисол гирем амир ҳамза разиаллоҳу анҳу амаки пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи вассалам ки баъд аз шаҳид шуданашон бисёр корҳои безеб карданд. ин мусулмон баъдам хеле ҳила мекарданд, қабра калон мекарданд, дароз мекарданд, чӣ кор гӯр мекарданд, ҷоша ишора монда дигар ҷо гӯр мекарданд, шабона гӯр мекарданд ки мақсад майта канда нагиранд наёбанд. сабаби дар қабрҳо бисёр осиб менаваз қариб ки ҳамаш ҳамин набошам одди одам ҳазор ҳамар зоир диди бачакум ҳама трактор дорам инҷа ҳама экзамен спори модаган трактористо ини раймени якумш дигам ираймени сеюмовна экскаватор ҳар як раймени ҳамҷа чо мефаҳмонанд та мезгарнанд та беташша ягон майда фикри ягон чира накунед ина
раҳмат акай зоир барои дастгирӣ ки мардум абин чиқеда ҳама дар талоши ҳамин права раҳмат ин правашон набигиранд корҳои нағз меёванд иншоаллоҳ ҳама каса корҳои зур мекунанд. ана бародарҷон нигоҳ кунед хеле тобути дароз буда камтар маълумот гуфтем ман барои шуморо бифаҳмонам. ин тобут буда на ин ки тобути ҳамин одамам хеле дуроз мешта и ҳамин та ҳилаву наранг мекарданд ки ҳамин одаме ки ҳамҷа ховай вай чӣ накунад наёванд гуфта ана мурдаша ба гуфтани ҳамин бародармон мегӯяд ки инҷа ғуломи ҳазрати али хоб буда дини ислом қабул кардаи муғол буда мегӯянд. вақте ки мебарам ман мехоҳам гӯш мекунам ки ҳамин дигару душманон наёванд ҳамин мурдора чӣ накунанд ҳаром накунанд чӣ накунанд титипит накунанд. инам хеле бародарҷоно. Assalomu alaykum akay Zoirsho assalomu alaykum. So'zi خوبی سلامت باش کار و برکات خوبی اوکی. akay Zoirsho خداوند نگهبان باشه در هر جای باشی. اولش خداوند بعد با یاردم شما اینا یاردم بودیم پروا را گرفتیم. شکرانه خدای تعالی این اکسپات را کار کردیم. جای گرمک شروع شبونه کار کردیم. اکسپات رکیته است که 2022 روزانه بودیم با شبونه هم گذروندم. اینجا خواب میاره کم میاره چیو ماشینا چپا میکنه اینجا اینجا من میگیرم اونجا پریکلیات میتونم بلو این طریق کار با akay Zoirsho خداوند نگهبان باشه در هر جای باشی. با یاردم شما اینا شکرانه خدا پروا را گرفتیم اکسپات را درو این کار کردیم. رحمت گفتنیم که رحمت که بکلام akay Zoirsho یکم بچه ها یکم آدم خواهشمنده مرحمت akay Zoirsho را مراجعت کنن بعد دستگیری akay Zoirsho شما پروا میگیریم. akay Zoirsho خداوند یا عمر نگهبان باشد وقت خرسان ببینیم. این یاردم دادی پروا را گرفتیم شکرانه تو کار کردیم شبونه جای گرمک نگاه کنید جای زور جای دامگیری جای بهترین هرچه را پایمان چکر بیاینا نگاه کنید میشم که میریم. این مویشو را او صوف شبیه شو صوفه او با درجه اولی شکلی یا بسم الله بس یک تا جلان کردیم. یک تا جلان کردیم. کسی جلان کردیم؟ مرا نمده خیلی مویه نگاه باشه جوی آبوزی صوف شویم
Moira, moira. Oh. Здесь moira. Куда камтар наши чхельмуя. Aynen nigah kine. İyice çilçort çişma bu da aynen nigah. Çilçorta çişma. Yine nigah kine ayta yamuk sango olmuyor bu aynen değil mi? Ama doğru kaga nasıl fatih aval kaşar nikan o başka nasılsız maydan bunda geldi değil mi? Ayca olmuyor buraya bohru ayca nigah kine. Aytay kaha. Nigah kaha. İtay çişma ama yakın buradaysan ki tabi. Sero ayda, yani ta o bir çıkar ziyota. Moy çora bir moyla. Moyla olacağız. Ya. Ne ki ganda xanaka. Ganda xanaka yok. Nigah اینجا اوبون است. خیلی اوملایی. چه چورش ما بود. نگاه. اینجا میون مردم دام میگیرن زیارت میکنن. این مویرا بی. شوخ بچه بیا دام بگی چل چورتشمر نویه شرطه اسلر چانگو میسلر ما